расман муҳориба дар вазни 61 килограмм байни Жозе Альдо ва Мераб Двалишвили рӯзи 20 август дар турнири UFC 278. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. президенти UFC Дана Вайт зид нест ки муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлерро ташкил кунад. агар ки мо охирон муҳорибаи Майкл Чендлерро ба назар гирем, пас ба ма идеяи ташкил кардани муҳорибаи Конор Макгрегор ва Чендлер маъқул аст. мебинем ки вазъият чӣ гуна мешавад вақте ки Макгрегор бармегардад. аммо ин маҳз муҳорибае ҳаст ки ман худи ҳозир ташкил кардан мехостум. ҳозир Конор дар рейтинг дар ҷои 8 қарор дорад, а Чендлер бошад дар ҷои 5. барои ҳамин ин муҳориба аниқ маънои хуб дорад. Конор тамринҳои худро оғоз кард ва тамринҳои худро боз ҳам шавқовартар карда истодааст. барои ҳамин ман умедворам ки ӯ охири соли 2022 ё ин ки аввали соли 2023 бармегарда, гуфтааст Вайт. дӯстон, фикр мекунам ки барои бозгашти Конор Макгрегор Майкл Чендлер рақиби хеле хуб шуда метавонад. айни замон Конор тамринҳои худро ҷиддӣ оғоз кард ва ӯ рӯзҳои наздик ана ҳамин наворо нашр кард ки бо пои шикастааш аллакай зарба зада истодааст. ва дӯстон, дар ин навор дида мешавад ки осеби ӯ хеле хуб шудааст ва шояд ки ӯ дар ҳақиқат то охири сол баргардад. варзигари тоҷик Салим Муҳиддинов тамринҳои худро аллакай оғоз кард ва Муин Ғафуров, Нурулло Алӣ ва Ҷамшед Сангиновро ба Калифорния даъват кард. ассалому алайкум. тамринҳои худро оҳиста оҳиста оғоз кардам. каме гӯштинг, техника ва тобовариро хуб карда истодаем. ҳабиб Нурмагомедов шлеми хуб тӯҳфа кард ва боз маслиҳат дод. ҳамватани худ Муин Ғафуровро дар омодагиаш кӯмак кардам. Нурулло Алиев, Муин Ғафуров, Ҷамшед Сангинов, Калифорния намеоен, навиштааст Муҳиддинов. ва дӯстон, дар комментария Нурулло Алиев ба Салим дар ҷавоб гуфт ки ягон рӯз тоб мехӯрем ака. дӯстон, фикр мекунем ки коре хеле хуб мешавад вақте ки варзигарои мо дар Амрико бо якдигар вохӯрда тамрин мекунанд, таҷрибаи худро бо якдигар тақсим мекунанд ва дар омодагии якдигар кӯмак мекунанд. мо боша онҳоро дар ҳама ҳолат дастгирӣ мекунем. шаби гузашта ташкилоти Eagle Fight Club дар саҳифаи инстаграми худ акси варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабовро гузошта чунин навиштанд: ҷанговари машҳури ММА-и Тоҷикистон Лоиқ Раҷабов бо муваффақият дар ташкилоти мо дебюти худро гузаронд ва дар турнири Eagle Fight Club 44 аллакай дар якум раунд бо усули гильотина ғалаба ба даст овард. шумо муҳорибаи навбатии Лапа Ягуараро бо кӣ дидан мехоҳед, навиштааст Eagle Fight Club. ва дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки бо эҳтимоли калон Лоиқ Раҷабов муҳорибаи навбатии худро дар ин ташкилот мегузаронад. бояд гуфт ки Лоиқ барои як муҳориба бо ташкилоти Eagle Fight Club шартнома баста буд ва дар якум раунд рақиби худ Зек Зенро шикаст дода буд. ва акнун чӣ хеле ки мебинем ташкилоти Eagle Fight Club боз Лоиқро дар қафаси худ дидан мехоҳанд. ҳамчунин ногуфта намонад ки менеҷери Лоиқ Раҷабов Али Абдулазиз бо ташкилоти Eagle Fight Club ва роҳбарои ӯ Ҳабиб Нурмагомедов муносибатҳои хеле хуб дорад ва ӯ метавонад ки дар ин ташкилот барои Лоиқ муҳориба ташкил кунад. дӯстон, худи шумо киро дар ташкилоти Eagle Fight Club рақиби навбатии Лоиқ дидан мехоҳед? дар поёни ҳамин акс бисёриҳо Кевин Ли навиштанд, аммо Кевин Ли ҳозир осеб дорад. ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.